Мана моли якумо савдо шид, мунаи буқа 10950 сум савдо шида. Буқаи фарбе калон акаи давлати харида. Чанд сум болои пурсидастам? 10950. Натарса, чӣ намегазад. Ин охи. Тамом. Хоб мана молҳои навбатимон дута буқаи средний. Ҳар душа 11,500 гуфтеста муомила дора. Бозор ҳар душа 11,000 кадагиай. 1500 то 11,000 нарх кадай. Бозор ҳар душа якҷоя. Тоқа тоқа 5600 гуфтеста муомила дора. Хоб мана буқаи ёши навбатимон нархша 46 гуфтеста муомила дора. Бозор 43, 44 баланди баланд 44 кадагиай. Капида истода соли. Ягон сол пӯшида метиям. О мана моли навбатимон буқачаи ёш средний 46 гуфтеста. Озима мегум чанд гуфтагиай, чанд гирифтагиай. Короче, якум одам ира 38 гирифт, 3800. Дуюм одам болои 650 сомон дода гирифт. Ози бо 42 кадестиам мега, 42 набошам, 41 кадеста. 42 ам бигем, нам хеле да савдо. Саҳар қати ай деҳқон буқапен созай. На бухаи навбати мо 5000 гуфтеста муомила дора. Бозор саҳар 45 кадагиай надода соли. Ҳозир амурам кадагӣ нест. Бозор рӯже сабуктар шид барои амқа. Ҳозир 45 кардагӣ нест. Саҳар кадагӣ 45. Хоб мана моли навбати мо ғуноҷин. Ғуноҷини Ишбек Сатторов. Сира 38 гуфтеста муомила дора. Бозор 35 кадай саҳар. Ҳозир камтарак пурсидеста 35. Хеле нарх набуд. Хоб мана моли навбатимон ғуноҷини ёшак 3000 боз савдо мешавад. Бозор 26 27 кадагиай. Ғуноҷинча чанд моҳай акай? Чанд моҳай? Як сола шудааст. Мана гусало барои гусала пурсидагиё иша 22 бозор кадагиай. Ина ишам 22 як ҷоям қай пурсидага тоқа тоқа боша и фарқ дора. 22 4400 мешава, 4400 пурсидагиай ҳар душа як ҷоя. Хеле нарх. Хоб мана моли навбати мо буқача, буқачаи ёш 35 гуфтеста муомила дора. Бозор 3000 саҳар кадагиай. Ҳозир ҳамурам кадагӣ нест. Ой бо арзонтар пурсидеста. Мана гусола чанд моҳа ин? Ғуноҷинчаи 4 моҳа ширмак. 2000 пурсидеста, ҳа? 2000 бозор када моли қапида истода. Хоб мана буқачаҳои навбати мо буқачаҳои хароб хароб барои сар метем, короче бонӣ мекунем алаф палаф қати. Хоб 37 гуфтеста муомила дора. Саҳар не ҳар душа як ҷоя 3000 6000 кадагиа саҳарӣ надодааст, соли хапида истодагиам. Хоб мана буқачаи навбати мо буқачаи хушрӯча нархаш 4000 гуфтеста муомила дора. Бозорда 35 кад мега рост боша. Ман худам 31 кадам. 31 саҳари пурсидам надод. Хоб, буқачаи навбатимон нархаш 35 бо савдо мешавад. Бозор 31 када 3100 сум бозор нарх када. Ютуб мебровед. Хоб, мана моли навбатимон буқача. Буқачаи Ишбек Сатторов Айраҷабека. Нархаш чанд гуфтира? 45 гуфтеста, 42 бозор кадагиай. Ҳоли надода. 50 сум дига қушки наметӣ? 50 сум дига боша метиям. Хоб, мана моли навбатимон буқаи средний зард хароб калонтара 6000 бозор кадагиай. Худаш чанд гуфтеста намедонам, ам конкретно бозор кадагиша пурсидем, 6000 бозор кадагиай. Надодааст 6000 да. Хоб, мана буқаи навбатимон нархша 5000 гуфтеста, бозор 44-45 кадагиай. Надодааст он қадар. Ино хариду фурӯшам. Хариду фурӯшо қиматтар мефурӯшам. Хоб, мана хои навбатимон якумуш 6000 гуфтеста муомила дора. Или дуюмуш, наи сеюмуш, се тара 58 ҳар сеша иш калонтара, вайшам аида калонтара. Барои ҳамин сетша якҷоя 58 савдо кардастам. Ҳоли надодааст. Қариб шидеста савдо. Хоб, мана моли майдада гузаштем. Не калониша 4000 гуфтеста, иша 1700. Бун нечи қилди ака? Чаро. 35 бозор кадага иша. Хоб, мана қушқорои калон калон фарбе кардагӣ 4000 гуфтеста, не дутара, не сетара 4000. 32 33 бозор пурсидаста. Ира 32 гуфтеста, 32 наметена, айдам гузашта метия ягон сум. Хоб, мана моли навбатимон чанд солаи? Чорияй? Қушқори чори мана. Чанд гуфтӣ? 5000 а? 5000 бо савдо мешавад, бозор 4000 кадагиай. Моли куҷо ака? Қушқори фурӯшӣ барои хунсангир омада 4.5 та кадагиан, барои қушқормонӣ надодан. Баъд бозор овардан, оли 4. Бо ҳаста? Ёфт мешавад. Ё якта? Якта. Барои насибгириам, барои гӯштам намесӯзам. Марҳамат. Хоб, мана исинда қушқоро будааст. Қушқорои соли гузашта 21 гуфтеста муомила дора. Бозор чанди кард инора ака? Бозор 18 октябр кардам. Дона дона 950 1950 фурӯхтаистанд. Хоб, мана қушқорои шишак наи чори будааст. Шуни қанча қилди? 3000, 3000 кардагия. Шишаклari qanchadan qildi? 27dan. Хоб, мана шишако 28 буда, 27 фурӯхтаистанд мана. Сета, 5та шишак, якта чори, 27 оз якташа дод, 28 гуфтаистанд. Гӯшт қанчадан енді примерно? Гӯшти? 35-40 кило. Шишако 35-40 кило гӯшт примерно. Шишакош чорира намедонем. Нечидан bo'lyapti bu? Ketishi qanchadan bo'lyapti? Xo'p, mana барои навбатимон Барои майда майда 1000 сумӣ гуфтестанд. Муомила дора бозор. Короче, рафтагиш 900 сум, 800 сум, 750 сумӣ фурӯхтестиям. Нару мода аралаш.